салом занҳо ва хоҳарони азиз, умедворам ки ҳамаи шумо хуб ҳастед, тансиҳат ҳастед. Дар навори имрӯза мехостам оиди тестҳои ҳомиладорӣ, кадом намуди тестҳо мешаванд, чанд намуди тестҳо мешаванд, дар кадом ҳолатҳо бояд тестҳоро гузоред, ба шумо каме маълумот диҳам. бисёр саволҳо буданд оиди тестҳои ҳомиладорӣ. Бисёр мепурсиданд ки дар кадом ҳолатҳо бояд гузоранд, кадом вақт бояд гузоранд. Барои чӣ дар баъзе ҳолатҳо мешавад ки тест ду полоска нишон медиҳад, вале баъди он зан бенамоз мешавад. аз сабабе ки мавзӯъ бениҳоят дароз нашавад, мавзӯъро мо ба ду навор тақсим мекунем. Дар навори имрӯза танҳо оиди тестҳо, намудҳои тест мешавад. Навори оянда бошад, яъне навори навбатӣ, дар бораи чаро ҳангоме ки тест ду полоска нишон медиҳад, вале зан бенамоз мешавад, мехостам ки маълумот бидиҳам. чӣ хеле ки шумо аз наворҳои пештараи мо медонед, баъд аз овулясия бояд ки 10-11 рӯз гузарад ки тест нишон диҳад ки шумо ҳомиладор ҳастед ё ин ки не. яъне баъди бордор шудани тухмҳуҷайра, барои тухмҳуҷайра ҳамагӣ 1 ҳафта вақт дар кор аст ё ин ки то 10 рӯз вақт дар кор аст ки аз тухмдони зан ба бачадон фарояд ва дар он ҷо ки васл ки шуд, дар он ҷо ки часпид, аллакай тест нишон медиҳад. вақте ки тухмҳуҷайраи зан бордор мешавад, яъне зан нав ҳомиладор мешавад, баъд аз 5 рӯзи он дар организми зан як намуд гормон хоренический гонадотропин ҳосил мешавад. агар кӯтоҳ карда гӯем, хгч ҳосил мешавад. миқдори зиёди хгч маҳз дар бачадон ҳосил мешавад ва хгч барои нағз инкишоф ёфтан ва мусоидат кардан барои инкишофи платсента, агар бо забони худамон оддӣ карда гӯем, амроак дар кор аст. вақте ки ҳуҷайраи бордоршуда ба бачадон омада истод, аллакай миқдори хгч аз ҳад зиёд шудан мегирад ва метавонад ки дар 2 шабона рӯз то 100 маротиб зиёд шавад. ва аз ҳамин рӯ якумин шуда дар хун муайян карда мешавад ки дар организми зан миқдори зиёди хгч ҳаст ё ин ки не. ва баъд аз 3-4 рӯзе ки дар хун пайдо шуд, метавонад ки дар пешоб пайдо шавад. аз ҳамин рӯ вақте ки зан нав ҳомиладор аст ва тоқати ҳамун интизориро надорад, метавонад ки дар аввал рафта ҳамин санҷишро гузарад, яъне хгч анализ супорад. дар он ҷо муайян карда мешавад ки зан ҳомиладор ҳаст ё ин ки не, ё ин ки хубтараш мешавад ки мунтазир шавад то 3-4 рӯзи дигар, баъд бо воситаи тест муайян кунад. вақте ки ҳамун миқдори хгч дар пешоб ки пайдо шуд, дар тести ҳомиладорӣ низ нишон медиҳад. акнун ба фикрам тарзи кори тестҳо муайян шуд. то хгч дар пешоб набошад, тест ягон хел чиз нишон намедиҳад. кадом намуди тестҳо вуҷуд доранд? тестҳои ҳомиладорӣ бениҳоят зиёд мебошанд. ҳамаашон ба воситаи фақат хгч ҳомиладориро муайян мекунанд. якум намуди тестҳо ин стрип тесте ё ин ки тест полоски, яъне тестҳои оддие ки қариб ки дар ҳамаи дорухонаҳо фурӯхта мешавад. ман дар навор ҳамаи намуди тестҳоро бо расмҳояш ба шумо пешниҳод мекунам. дуюм намуди тестҳо ин планшетные тести, ин ҳам ба монанди тест полоски мебошад, вале тарзи истифода бурданаш хеле осонтар мешавад. яъне шумо дар вақти истифодабарии он миқдори зиёди онро метавонед ки тар накунед. нархаш бошад аз намуди тестҳои оддӣ дида гаронтар мебошад. сеюм намуди тестҳо ин струйные тести. узри зиёд ман бо забони тоҷикӣ ин чизҳоро тарҷума карда натавонистам. струйные тести чӣ гуна тест аст? барои струйные тести шумо дар ягон зарф пешоби худро намегиред, яъне ба ҳоҷатхона рафта дар болои ҳамон тест пешоб мекунед ва дар муддати 1 дақиқа ҷавоби он мебарояд. мақсади ин тест дар он аст ки масалан шумо агар дар ягон ҷое бошед, масалан дар беморхона бошед ё ин ки дар кӯча бошед, дар ягон ҷо зарф кофта нашинеду, метавонед ки осон онро истифода баред. ва чорум намуди тест ин цифровии тести. ба онҳо дохил мешавад Clear Blue. ба фикрам ҳама медонад, дар он ҷо нишон дода намешавад ду полоска, дар бисёр ҳолатҳо нишон дода мешавад знаки плюс, ё ин ки шумо ҳомиладор ҳастед ё ин ки нестед. вале боз такрор мекунам ки мақсади ҳамаи ҳамин тестҳо фақат як чиз аст: муайян кардани ҳомиладорӣ. дар ин ҷо саволе бармиён меояд ки чаро баъзе тестҳое ҳаст ки пеш аз бенамоз шудан гузоред, аллакай нишон медиҳад ки шумо ҳомила ҳастед ё ин ки не, ва баъзе тестҳое ҳаст ки маҳз бояд ки шумо баъд аз задержка онро гузоред. дар ин ҷо низ ҳар як намуди тест хусусиятҳои худро дорад ва ҳиссиётии худро дорад, яъне чувствительности худро дорад. ҳиссиётнокии тестҳо, яъне чувствительности тестҳо сар мешавад аз 25 милли международных единиц дар 1 миллилитр. чунин тестҳо аз ҳама арзон мебошанд, яъне ҳиссиёташон 25 аз ҳама арзон мебошанд ва чунин тестҳоро бояд ки шумо 2 рӯз задержка бошад, баъд гузоред ки нишон диҳад.
яъне дар пешоби шумо бояд миқдори зиёди хгч бошад, ки ба чунин тестҳо ҷавоби аниқ нишон диҳанд. Дуюм, ин ҳиссиётнокиашон яъне чувствительносташон 20 мм/народных единиц. Чунин тестҳо низ на он қадар гарон мебошанд ва чунин тестҳоро бояд ки ақаллан як рӯз задержка бошад ё ҳамон рӯзи бенамозӣ гузоштан лозим аст. бисёр тестҳое ки дар дорухонаҳо фурӯхта мешавад маҳз чунин тестҳо аст, ки ҳиссиётнокиашон 20 мебошад ва чунин тестҳоро боз такрор мекунам фақат рӯзи бенамозӣ ё ин ки як рӯз задержка бошад баъд гузоштан лозим аст. сеюм намуди тестҳо, ки ҳиссиётнокиашон ин 10 мм/народных единиц мебошад ва тестҳои аз ҳама беҳтар мебошанд. дар айни замон аз ҳама тестҳои нағз ҳаминҳо ба шумор мераванд. чунин тестҳоро шумо метавонед ки то бенамоз нашудан, яъне то рӯзи бенамозшавии шумо 4 ё 5 рӯз аллакай мондааст, шумо метавонед ки чунин тестҳоро монед ва агар ки ҳомила бошед, аллакай чунин тестҳо нишон медиҳад. яъне дар пешоби шумо ақаллан миқдори камакак низ хгч бошад, чунин тестҳо реагировать мекунанд, аз сабабе ки ҳиссиётнокиашон хеле нағз аст. чунин тестҳо реагировать мекунанд ва ҳомиладории шуморо нишон медиҳанд. нархи чунин тестҳо низ қимматтар мебошад назар ба тестҳои оддӣ. тестҳоро кадом вақт гузоштан дуруст аст, саҳар ё ин ки бегоҳ? агар ки цикли бенамозии шумо ҳоло наомада бошад, яъне 3-4 рӯз вақт аст ки шумо бояд бенамоз шавед ва шумо тести ҳиссиётнокиаш нағзро доред, яъне ҳиссиётнокии тести ҳомиладории шумо 10 аст, тестро шумо танҳо бояд пагоҳи рӯзӣ гузоред, чунки миқдори зиёди хгч танҳо дар пешоби пагоҳи рӯзӣ вуҷуд дорад. вале агар рӯзи бенамозии шумо аллакай расидааст ё ин ки шумо як рӯз ё 2 рӯз задержка доред, тестро фарқ надорад ки шумо кадом вақт мегузоред. саҳар ё ин ки бегоҳ фарқияти зиёд надорад, чунки дар ин вақт аллакай бояд ки миқдори хгч дар пешоби шумо зиёд бошад. дӯстони азиз, умедворам ки ба шумо маълум шуд ки дар кадом ҳолатҳо чӣ гуна тестҳоро гузоштан мумкин аст, ки то ки ҳомиладорӣ муайян шавад. оиди оне ки чаро дар тестҳо мешавад ки ду полоска нишон медиҳад, вале зан бенамоз мешавад, мехостам ки дар навори оянда ба шумо маълумот диҳам. дар бораи кадом мавзӯе ки мехоҳед маълумот гиред, метавонед фикрҳои худро дар комментарияҳо гузоред. саломат бошед.